Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. имрӯз маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири имшабаи UFC баргузор гардид. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии турнир, муҳориба байни занҳо Кейтин Виера ва Миша Тейт мешавад. Дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад байни ду топови ҷангуари UFC дар вазни нимёна Майкл Киеза ва ситораи нави UFC ҷангуари бебоғ Шон Бреди мешавад. Турнир имшаб аз соати 23:30 оғоз мегардад. Ссилкаи пахши мустақими турнир дар телеграм-канали Паҳлавон, ссилкаи телеграм дар таги навор. Шаби гузашта муҳориба бо қоидаҳои гуштинги озод байни ду топови ҷангуари UFC Ҳамзат Чимаев ва Ҷек Хермансон баргузор гардид ва дар ин муҳориба Ҳамзат Чимаев бо ҳисоби 8-0 ғалаба ба даст овард ва ба рақиби худ ягон шанс надод. Ногуфта намонад ки Ҷек Хермансон дар UFC дар вазни 84 кг баромад мекунад ва шашум рақами рейтинг аст. ҳамчунин ӯ яке аз гуштингирҳои сахти вазни 84 кг аст. ва дӯстон бинем ки Ҳамзат Чимаев бо ӯ чӣ кор кард, дар ҳоле ки худи Ҳамзат Чимаев дар вазни 77 кг баромад мекунад. баъди ин қуввозмоӣ дӯстон, мо фикр мекунем ки дар вазни 77 кг гуштинги Ҳамзатро ягон ҷангуар манъ карда наметавонад. муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар таги навор. баъди муҳориба комментатор аз Ҳамзат пурсид ки муҳорибаи навбатии худро дар UFC бо кӣ гузарондан мехоҳӣ. Ҳамзат чунин ҷавоб дод: бародар, барои ман фарқ надорад, ин чиз муҳим нест, ман ҳамаи онҳоро мезанам. ман барои муҳориба зидди Бёрнс омодаам. савол дар он аст ки ӯ омода ҳаст ё не. умуман барои ман фарқ надорад ки зидди кӣ, гуфтааст Чимаев. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Рафаэл дос Сантос дар муҳорибаи Чарлз Оливера ва Дастин Порье прогнози хуча дод. биён суханҳои дос Сантосро гӯш мекунем. мо фикр мекунем ки Чарлз Оливера Дастин Порьеро фавран шикаст медиҳад. агар Оливера бо Порье ба зарбазанӣ беҳимоя рава, пас эҳтимол аст ки ӯ шикаст мехӯрад. имконияти хурда как, чунки дар ҳамон ҳолат Дастин метавонад ки ӯро бо зарбаи худ аз пой афтонад. умуман Порьеро ба замин афтондан мушкил нест. фикр мекунем ки Оливера ӯро ба замин афтонда метавонад ва онҳо дар замин гуштинг мегиранд ва баъд Оливера ӯро фавран шикаст медиҳад. чунки мо пеш дида будем ки малакаҳои Оливера дар замин дар сатҳи олӣ қарор доранд ва ӯ рақибони худро бо тариқи сабмишн шикаст медиҳад. Порье ҷангуари хуб аст, ӯ дар стойка ҷангуари хуб аст, аммо дар замин ӯ сахт нест, гуфтааст дос Сантос. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни Чарлз Оливера ва Дастин Порье рӯзи 12 декабр дар турнири UFC 269 баргузор мегардад. варзигари тоҷик чемпиони Eagle FC дар вазни нимёна Самандар Муродов наворе аз омодагии худ чоп кард ва дар ин навор дида мешавад ки ӯ ҳатто бо як даст тамрин карда истодааст ва ин чиз боз як маротибаи дигар нишон медиҳад ки ӯ дар ҳақиқат чемпиони ҳақиқӣ аст. хотиррасон мекунем ки Самандар Муродов дар муҳорибаи унвонӣ зидди Максим Швец осеб гирифт, аммо ба ин нигоҳ нокарда ӯ ғалаба ба даст овард ва соҳиби камарбанд шуд. ҳамчунин Самандар Муродов рекорди бебоғ 7-0 дорад. мо ба Самандар саломатӣ хоҳонем ва албатта ки баромадҳои ӯро интизор хоҳем шуд. дӯстон, шумо ояндаи Самандар Муродовро дар кадом ташкилот дидан мехостен? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канал обуна шавен то бозид хонобуду сарбаланд бошен. дӯстон, аллакай чанд моҳ мешавад ки мо бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати шифофармо метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. дору барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати шифофармо дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.